Миз роҳта гум карда бошад. Ман ягон раҳ гум карда намонандам. Ман тия гуфтам, ҳар касе ки ба Қурбон наздика, Қурбона худаш наздика нарас. Бо чӣ гап? Ту як лавз дорӣ? Ман мардаки да монандам, ки 10 лавз дорад. Ту набудӣ мада гуфтӣ, ки Қурбона нарас. Дигарошда кор надорам. Ман Қурбона нарасидам. Бачаи холаи Қурбон, бобои Қурбон, додари Қурбон, падари Қурбон, янгаи Қурбон. Сарфи назар ки ҳар касе ки ба Қурбон наздика, ман одаи ма ҳисоб мехӯрам. Ман тура як гуфта будам. Мо қатъи далакай суҳбат карда будем. Додар дорӣ? Ту хуб акак медонӣ дар бораи оилаи ман. Чӣ савол метибо? Аво пурсидаистам. Дорӣ. Хай. Вақте ки оилада одами наздикида, додарда, ки хуни ҷигарта, даст мебардоранд, мезананд, больница мефурӯянд, чӣ кор мекунӣ? Задану шапошап як тараф, зинда ба зинда гурондани одам, баъдан туҳмат кардини одам ялакай дигар аст. Одаме ки оилаи мада даст мерасона, ман вай зинда ба зинда гур мекунам. Ман як бори дигар такрор мекунам, та баланди бад гап задистӣ. Баро ки корҳо баланди бад рафтагианд. Баланди бад рафтагианд, вале кор то роҳбароя нарасида. Иш ҳоли хубтара. Роҳбаро, роҳбаромода чӣ кор доранд? Проблемаи худшон ай саршонда болоай. Ман роҳбарода кор надорам. Роҳбарода кор надорӣ? Не. Хайр, Омиз, эҳтиёт бош, аз он да гӯшут нахонем бо. Ту ҳам эҳтиёт бош, Беҳрӯз Иноятович. Очаҷоном да як занг мезанам. Чӣ ҳол дошта бошад? Салом, очаҷон. Алейкум ассалом, очаҷон. Наз. Шукр, раҳмат, на. Раҳмат, раҳмат, соз, очаҷон. Раҳмат. Майда майда гаштем. Бо шумо чӣ хеле созе назен? Соз. Деҳа чӣ хеле? Деҳа ҳамон аст? Ёд кардам, оча, сахт ёдтон кардам. Шукр, бачорам созин инҷа. Гаштиам кор карда. Бо вообще ку бачо аҷоиб. Шоҳрух вообще гап нест, Шоҳрух. Да Қурбона намеги, оча. И хеле бача дар авлод мо вообще набуд. Не, не, соза. Хеле мақсадам ки дар дигарон монанд нест ами. Даст ма давои хунук задан намемонад. Ами як чиза як ҷо мебарад. Э, мо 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 меҳрубонӣ айрӯи миллион ами чӣ хеле ахи. Ҳамаш ба фикри ба хотири хитай, очаҷон. Ҳо ҳо ҳо, тағом тағом дам гап нест, тағомам мардаки зурай. О, он қа мардаки меҳрубонай ки соз зур. Душанбе ҳо маъқул шуд, очаҷон. Инами кор кардесам, ози насиб боша, инами ба қариб бояд маоша бигирем, симудрӯй мекунем, очаҷон. Иншоалло, иншоалло, очаҷон. Дар хона хӯрду хӯрок созай, ҳама чӣ дорен, саломатиякат созай. Хай, ҳо ҳо ҳо, як ду духтари ҳамсояро оча мегум, мегум ак шук набрава. Оча, боз бо ҷанг мекунӣ. Мегум, ман мегум, инҷа Душанбе да омадем, инҷа дига зиндагия, инҷа пешравию кору бизнесон зур шудесай. Ҳамин рӯз омода буд. Оча, аз инҷа як зани шаҳрӣ мегирам, деҳа мебарам. Хоб, ҳама 100%, очаҷон, худо ба шукр, майда майда кор карда гаштем. Мегум кунам, хеле бачаҳо меҳрубонам. Ман инҷа омадам, дар ягон гостиница зиндагӣ кардам, оча, ягон проблема нест, ҳама сада зиндагӣ. Ҳамин хӯрда, хоб, кор, чӣ хела сар гашт дар Душанбе. Созум, созум. Хоб, майлаш, очаҷон, майлаш, ба қариби о якбора сум торой мекунам. Хоб, очаҷон, худо нигаҳбонтон, салом бигем. О, ҳама сада, очаҷон. Хоб, хоб, очаҷон. Оча, айки ҷо ҳама садай. Агар медонистен бача дар кадом аҳвол қарор дорад. Хай, хорам ки сумнома майда майда кардӣ, тақоем бераҳманиё. Ой, сарам, сарам мекафад. Ин бача мана девона мекунад. Ой, Қурбон, Қурбон, биё, бачаам. Ёфтум, дада, дорутон. Бачаҷон, дурусти дастума мол, писарам. Ина, дадаҷон, ина. Ин додарат мана девона мекунад. Дадаҷон, шумо бисёр зиқ нашин. Чӣ хел зиқ намешам? Кошки ҳамин Шоҳрухам мисли ту мешуд. Дада, я масъали тоҷикӣ ҳаста ку, то Шоҳрух ченима меша ки думиштир дар замин мерезад. Рост мегӯӣ, писарам. Ҳамаш, ҳамаш нағз мешад, дадаҷон. Шумо бисёр зиқ нашин, дадаҷон. Дорутона, дада. Биё, писарам. Эна, дадаҷон, эна, дада, яқта. Биё, писарам. Раҳмат, писарам, дастат дард накунад, бачаҷон, раҳмат, писарам. Дада, шумо бисёр зиқӣ накунед. Рафтум, хабарш гирифтум, созай. Ай садбарг пирашки бурдумша, ай саёҳ чӣ бурдумша, чебурек бурдумша, либосоша гирифтум, бурдум, ана бо як гаршок ҳам бурдумша. Гаршок барои чӣ бурди, бача? Охи, дасташ нарушни қатӣ дар тани каравот бастагӣ буд, бутуме ки рафта наметавонам, бо гаршок бурдумша. Гӯш кун, аз Шерзод чӣ хабар аст? Куҷо шуд вай? Дада, ҳамин ҷо дай, ҳозир мебинӣ ки пайдо шид. Балои апа ма намонем бо. Не, не, ӯ ҳамин нозу нузшону сани мо мекунанд, дада, ба кори хушон балоҳанд. Уна либос бурдумша, бо Шоҳрухтан либосошам бурдум, додум. Либос бурдӣ? Хутона чӣ хез кестем, дада? Ихе созин охи? Камтар беҳтаране ки як бор, писарам, як бор давленима чен кун. Метарсам ман. Ҳозир, дадаҷон, ҳозир. Бовар кун, писарам, дар Афғонистон хеле азоб кашидагӣ набудам. Дадаҷон, худтон эҳтиёт кунед, ба худо ягон гап нашавад ки мазиқ мешавад. Натарс, писарам, машина мешавад. Дар ҳамин вақто ақаллан мамулия меомад. Ма ҳеҷ намедонам. Занг задам, телефонашо намегирад. Дада ором нафас кашем ку як бор бинем. Худоҷон 280 нишон дод. Чи? Не, дада биёх бахто. 280 филми сериали ман ай. Не. 180 буда. 180 гу. Дасти чашм ду та дид яки дада. Мегум дада хай биём хам скорый помощь файрод кунам. Не. Яки гум гап. Лозим нест. Даъват мекунӣ 1 соат 2 соат гум мешам ба пайдо мешам. Илатутун их. Ки? Ба фикри мамо мамулят омад чи? Худо мамуля ҷон бошад. Ой, салом алейкум янга би. О, мумкин би янга. Би раҳмат. Гузари, гузари янга ҷон, марҳамат. Гузари. Дада янга мома. Ассалом тағоҷон. Ассалому алейкум. Бишни янга. Дадаҷон када бардорум туна. Биё писарам. Ҳозир дада. Як бор дига ассалом. Салом духтарам. Биё. Ин Шорух мана девона мекунад. Як рӯз ором нест. Як рӯз ба вақт, як рӯз бевақт. Ду рӯз гум мешавад. Намедонам ба кадомаш бовар кунам. Якаш ин хел мегӯяд, худаш дига гап мезанад. Ягон хизмат мумкин дар кор, чой кардан дар кор, авқот ягон чӣ пухтан дар кор? Ҳеҷ лозим не, фақат духтарҷон якта чой кабуди талх кун. Кабуд? Кабуди талх кун. Хоб, хоб. Янга биё ма шуморо тифала нишон ту. Дада тифала нишон ту. Дадаҷон. Чой дам кардисан, ҳозир чой меорам. Ман пиёлро барам. Раҳмат даҷон. Хуб, хуб. Чӣ хел шишид дада? Дарди сартон соз шид? Камтар беҳтар писарам. Ҳай шол, як чой кабуд мезанӣ нағз мешавад. Як чой кабуд менӯшам чӣ? Э барака ё писарам. О, биед янга. Янга ман бикашм чой. Не, ба ҳазур. Дада биём потона кабуд нишон. Ишам чамон. Ваҳ ваҳ ваҳ. Э дастат дард накунад бачаҷон. Барака бигӯй. Чандин сол аст ки орзу доштам ки келинам барои мо чойдам кунад. Иншоалло дада, на. Як бор дига. Раҳмат, раҳмат. Агар се бор кашем ку янга чойи хел рӯғанӣ мебиёй меган. Раҳмат, Марҳамат. раҳмат. Марҳамат дадаҷон. Раҳмат писарам. Шумо ба ҳазур. Раҳмат духтарам. Шумо домад ки қурбон. Раҳмат. Ина бо меган ки агар ни кафи болои чоя бигири дар болои сар муни доллар меяд. Якум бор фаҳмидам. Ба фикрам ки ҳамон Шоҳрух ҳамин хеле каро доллардор шудан. Ақли Шоҳрух хеле корро дала мегирам. Барои китоб хондан накун. Хуш омадӣ янга, ба ҳазур бишини янга. Раҳмат. Чӣ хел шумо тағоҷон? Созтар шуда? Раҳмат, раҳмат. Камтар беҳтар шудам. Дада. Бо маззаи дасти келинтон тамоман дига будаем. Раҳмат духтарам. Намеарзад. Чои Шоҳрух ҳамин хел шикамдар мешавад. Ёд метиҳем шади дигар не. Ақаллан ай чой ба шикам сер бихӯрем шуд. Барака. Аки Қурбон, тағоҷон я чӣ пурсам, бахшиш. Шоҳрух дар кадом больница хоб? Чӣ? Рафта хабар гирифтан дар кор. Не, уя дар тира намемонанд. Боз бояд ҳама каса мерем хабар мегирем. Як рӯз уҷо лисуха. Чой бидед? Шуд. Намедонам чӣ кор кардааст. Ҳар хел гапо, ҳар хела. Намедонам ба кадомаш бовар кунам. Якаш ин хел мегӯяд, худаш дига гап мезанад. Э янга, ё бистен я бега. Я овқот мо бипазем, овқот ба маза бихӯрем я бобо. Насиб, насиб аки Қурбонҷон. Тағоҷон, аки Қурбон, хай ман рафтан гирам барои ки камтар дер шуд, хоб? Майлаш, майлаш духтарам. Ёх местудем. Ба ҳазр, акаҷон. Хоб. Қурбонҷон, гусел кун духтарам. Хоб. Шумо тағоҷон зиқ нашавед, ҳамаш нағз мешавад. Барака ёбед. Хоб, раҳмати калон. Даста дард накунад. Майлаш. Хоб. Янгаҷон. Омадааст духтарам. Хоб. Омадааст духтарам. Хуш омадӣ, янгаҷон. Омадаам гирем. Кай дидам никашта. Майлаш, хай. Хуш омадӣ, янгаҷон. Хай, хоб. Хоб, хоб. Хоб. Чӣ кардӣ, ҷон? Ё бачаҷон. Гусел кардӣ, ҳа? Ҳо, дада, гусел кардам. Карда бачаам. Дада, ин маззаи чоя бинед. Бо ҳамин маълумае ки маззаи дасти янгам дига хелай. Ай, афтиш маълумае ки духтараки рӯзгор дидай. Шорух арӯси нағз ёфтагиай. Иншоалло ки хор намешем, дада. Аз куҷо фаҳмидӣ, писарам? О, чоя се бор гардон кун. Якум ҷода надидам ки се бор духтаро чоя бигардонанд. Маълумае ки рӯзгор дидай, дада. Онҳо арӯсҳояш омаданд дар хона, ҷангу ҷанҷол шуд кун, ҳанӯ ҳош намешаванд. Ака як бор як духи овард, не ки духи зур буд. Як бор як духи овард, ака хиёлаш мо ӯро янга мегем, ака хиёлаш мо ӯро аъзои хона мекунем. Не, ани хеле духтаракои нехе мулоими хушбаки нигоҳ дарав чойдам кунанд, дада. Маълумае ки ай падару модар ҳама чиро гирифтагия, тарбият дидай. Агар камтар дига месуд, дада, чумолия ош мекард, мехӯрдем. Ҳоле як бор ҳоле даъват мекунем, як бор биёяд, як бор хӯрок пазад бинем, аз хӯрокаш бохабар шавем. Ҳо, дада. Ҳо, мегӯм, дада. Ҷон. Шумо ҳечи нағз шиде, соз шиде? Нағз, бачам. Шумо, дада, чой нӯшидан гирем, ман як бор занг бизанам, ҳами аҳволи Шоруха пурсум. Майлаш, бачам. Майли, дадаҷон. Шумо ба кинотона мону? Майлаш, бачам. Хоб, дада. Кино мону? Баъд як бор ҳамон мамулиятам як бор занг зад ки вай касал шуда, кичик куҷо шуда. Мамулияра аввал занг мезанам, дада. Чӣ кардӣ, ака? Бо чӣ ши дар гирифтестай? Сӯхтем, а? Ҳаво гарм. Атагам аз соз. Худо чӣ хел, ака? Истанбул ҷӯшта, Истанбул. Истанбул ҷӯшта. Ҳамин корҳои ту чатоха. Чӣ кардӣ, як якбора 1000 километр хести омадӣ? Тинҷӣ? Ҳамин қадарша фаҳмидам, ай пишти як духтар қатъиам гудак кашокаши зиёдӣ дорӣ. Ай ба намедонӣ, духтар набуда дар ин дунё. Ака, ту хиёл мекунӣ ман пишти духтар кашокашӣ дорам? Ту маро медонӣ, ман пишти духтар кашокашӣ дорам? Чизе ки мобайни маву Шорух дай, и уже принцип шидаги, и личный. Духтар умуман дахл надора иҷа. Не ки героя, касеро ки нағз мебина, наздик одамоша, мамаша мекашам, мегирам. Ин ҳамин духтаре ки гуфтаистай ку, ака, ман ин духтарам мегирам, хонам да ғулом мекунам. Ғуломи хонаи ман мешавад, герой тамошо кунам. И ҳам як намуди киштанай. Ҳамқа мақсад. Умуман хавотир накаш. О, медонӣ ки арӯси герой. Дидӣ охир дударта чӣ хел нағз мебинам. Мегӯянд ки номша бигӣ, душа бикаш. Ариана ҷони ман. Лабай. Саросима метовӣ ку? То пагара вақт доштӣ. Ёд кардӣ? Майли, хай. Ҳозир меом. Тайёр шав. Эй духтароя дидӣ, чӣ хел? Кору ҷазир шид, резко иру мезанад. Ёда гарантия нест, як рӯз қади героя, як рӯз қади супергероя. Ман бирам як зиёратш кунам. Ма, виски бизар. Мӯи сар да фоида дора. Ма телефон даям. И гудак аҳ одам намешава. Сейчас, сейчас. Дада. Телефона ҷавоб диҳ. Ки? Мамулия, Мамулия. Бача. Саросима нашин, дада. Алло. Салом алейкум. Хуби шумо, саломатӣ хуб аст? Раҳмат, раҳмат. Чанд бор телефон мекунам, телефона намегирӣ. Чанд бор телефон мекунам, телефона намегирӣ. Тинҷа аст? Тарсидам ки бо касал шудӣ, ягон хел ковид шудӣ, чӣ шудӣ? Тинҷӣ? Хуб, хуб. Оле. Камтар мушкилотҳо аст, якду коро аст. Корро ҳал кунам, ҳатман вомехӯрем. Ҳатман, ҳатман. Не, чӣ лозим нест, ҳама тинҷа аст. Корҳои худам, корҳои худам. Хуб шудааст, хуб. Агар корро буд кардам, ҳатман занг мезанам. Хуб, хуб, майли, раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Хуб, хуб, хуб. Хуб. Дар як лаҳза фикр кардам, ки давлениям ҷобаҷо шуд, писарам. Дада, ҳозир туи шава хона биё якум, ана ба давленитон бо тамоман зури зур меша, дада. Дада, маълумае ки дӯстон медора. Ҳамин як до гуфт ки хеле да, дорогой, как дела? Хама гум кардам, дадаи. Дадаҷон, хай шумо шинед, телевизортонро тамошо кунед. Ман бурам як больница занг бизанам, Шоҳруха пурсам, чӣ ҳол дора яки. Майли, дада. Баъд гӯш кун, писарам. Лабай, дада. Гап зан ки агар ягон чиз худи духтура гап зан. Чӣ дар кор аст, ягон хел дору аст, ягон чи худи духтура пурс, агар ягон чи лозим бошад, агар бурда тим. Майлаш, дада. Ҳамаша мепурсам, ай духтур, дору дар кор боша мебарам. Шуд, шуд. Шунидам. Баъд инҷа биё, писарам, инҷа биё, инҷа биё, инҷа биё, писарам. Дада. Як лаҳза. Ана, гӯш кун. Бо пурс худи духтура пурс ки чӣ гап аст. Шояд ягон чи гуфтатона, ягон чи, ягон чи медонад вай. Баъд духтуро медонам ку. Майлаш, дада. Аз теги дилаш даромада пурс ки чӣ дар кор аст ё ки чӣ шудагӣ аст. Шояд хабар медиҳад. Хуб, дада. Окей, Гугл. Ҳозир сразу ҳамаша мефаҳмам. Хуб. Майли, писарам. Риана, ними шавай хоб бедор мекунӣ. Чӣ гап? Ту да саросимаи бадӣ? Вроде то пагара вақт доштӣ. Румиз, ман фикр кардам. Хоб, ман рӯзи